ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи телефонии Навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшо Давлатзода ва Ҳабибаи Комил. Салом. бегоҳии рӯзи гузашта суҳбати телефонӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дабири кулли созмони милали муттаҳид Антонио Гутерриш доир гардид. дар оғози суҳбат роҳбари давлати мо ҷаноби Антонио Гутерришро ба муносибати аз нав интихоб шуданаш ба мақоми дабири кулли созмони милали муттаҳид бори дигар табрик гуфта таъкид карданд ки Тоҷикистон ба рушду тавсияи муносибатҳои худ бо ин сохтори фарогири ҳамкориҳои бисёрҷониба аҳамияти аввалин дараҷа медиҳад. дар ин қарина пешвои миллат изҳори боварӣ намуданд ки созмони милали муттаҳид минбаъд низ ҷиҳати татбиқи пайгиронаи рӯзномаи 2030 ҳадафҳои рушди устувори он ва дигар қарорҳои маҷмӯаи умумии созмон ҳамчунин вокуниши муносиб ва муқовимати самаранок ба таҳдиду хатарҳои муосир талошҳои муассир ба харҷ хоҳад дод. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз саҳми арзандаи кишвари мо дар татбиқи масъалаҳои мубрами глобалӣ аз ҷумла дар соҳаи об ёдовар шуда ба иқдомҳои охири Тоҷикистон ҷиҳати эълон кардани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва муайян намудани санаи рӯзи ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо инчунин таъсис додани бунёди махсуси байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ишора намуданд. дабири кулли созмони милали муттаҳид зимни суханронии худ нақши пешвоӣ ва калидии Тоҷикистон ва сарвари онро дар ҳалли масъалаҳои глобалӣ бахсус мушкилоти вобаста ба об ва масъалаҳои умдаи амниятӣ таъкид карда дастгирии пурраи созмони милали муттаҳид ва ниҳоду сохторҳои тахассусии онро аз иқдомҳои мо дар ин ҷода иброз дошт. дар идомаи суҳбат ҷонибҳо ба вазъи имрӯзаи сиёсиву низомии Афғонистон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда нигаронии худро аз шиддат гирифтани даргириҳо дар ин кишвари ба мо ҳамсоя иброз доштанд. зимнан муҳимияти мусоидати ҳамаҷониба ба оғози амалии раванди музокироти байни афғонӣ қайд карда шуд. дар ин робита аҳамияти идомаи ҳамоҳангиҳои зичи ҷонибҳои манфиатдор дар ин самт таъкид гардид. дар рафти суҳбат ҷонибҳо инчунин атрофи дигар масъалаҳои умдаи рӯзномаи байналмилалию минтақавӣ табодули афкор анҷом доданд. дар поёни суҳбат президенти мо аз дабири кулли созмони милали муттаҳид ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи ҷашнии шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ки моҳи сентябри соли равон дар Душанбе баргузор мегардад даъват ба амал оварданд. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай роҳбарони ҳайатҳо вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои созмонро ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот вазъи феълии ҳамкории давлатҳои аъзои созмон ва масъалаҳои омодагӣ ба ҷаласаи ҷашнии шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Душанбе мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи иштирокчиёни ҷаласаро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта ба кори онҳо баҳри ноил гардидан ба ҳадафҳои дар пеш гузошташудаи созмон барои комёбӣ орзу карданд. мавриди зикр аст ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон яке аз муассисони созмони ҳамкории Шанхай мебошад ва дар солгарди 20-уми таъсиси созмон Тоҷикистон раисиро дар ин ташкилоти бонуфуз ба ӯҳда дорад. Тоҷикистон раисиро дар созмони ҳамкории Шанхай мутобиқи принсипҳои пештар изҳоршудаи мутасаллим баробарӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва эҳтироми мавқеи ҳар як давлати узв иҷро мекунад. вазифаи асосии раисии Тоҷикистон аз он иборат аст ки дар якҷоягӣ бо дигар давлатҳои аъзо ва мақомоти доимӣ рушди минбаъдаи пешрафти созмон таъмин карда шавад. таъкид намуданд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. зикр гардид ки дар давраи 20 соли фаъолияти худ созмони ҳамкории Шанхай ҳамчун як ташкилоти минтақавӣ роҳи ташаккулёбии худро бо муваффақият тай намуда дар байни сохторҳои байналмилалӣ ҷойгоҳи сазоворо ишғол намуд. дар ин муддат созмон тамоми масъалаҳои рӯзномаи байналмилаливу минтақавиро аз сиёсату амният, иқтисодиёт ва ҳамкории гуманитарӣ фаро гирифт. самти муҳимтарини фаъолияти созмони ҳамкории Шанхай таъмини амният мебошад ва зимни мулоқот ҷонибҳо масъалаҳо оид ба муборизаи дастаҷамъона бар зидди терроризм, экстремизм, гардиши ғайриқонунии силоҳ ва маводи мухаддирро муҳокима карданд.
зимнан баррасии масъалаҳои амниятӣ дар минтақа ва дар Афғонистон таъкид гардид ки Тоҷикистон бо дар назар дошти шиддат ёфтани вазъ дар Афғонистон бо истифодаи ҳамаи сатҳҳои бисёрҷониба ҷиҳати баррасии мушкилоти ин кишвари ҳамсоя чораҳои таъхирнопазир андешида истодааст. барои расидан ба ҳадафҳо ва таъмини рушди созмон пешниҳод гардид ки кишварҳои аъзо ва мақомоти доимии созмони ҳамкории Шанхай бояд баҳри татбиқи амалии барномаҳои қабулшуда аз қабили стратегияи рушд то соли 2025 ҳамкориро пайваста идома диҳанд. дар мулоқоти имрӯза вазири корҳои хориҷии Узбекистон Абдулазиз Комилов, вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии мардуми Чин Ван И, вазири корҳои хориҷии Федератсияи Русия Сергей Лавров ва вазири корҳои хориҷии Ҳиндустон Субраманиям Ҷайшанкар суханронӣ карданд. баромадкунандагон ба сатҳи баланди ташкили корҳои ҷониби Тоҷикистон дар давраи раёсат дар созмони ҳамкории Шанхай баҳои арзанда дода ба ҷаласаи ҷашнии созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Душанбе комёбиҳо орзу карданд. имрӯз дар Душанбе таҳти раёсати вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай баргузор гардид. дар ҷараёни ҷаласа роҳбарони идораҳои сиёсати хориҷӣ оид ба натиҷаҳои фаъолияти созмони ҳамкории Шанхай дар тӯли 20 сол табодули афкор намуда вазифаҳои вобаста ба рушди минбаъдаи ҳамкориро дар чаҳорчӯбаи созмон муҳокима карданд. тафсилот дар ин хусус. дар шаҳри Душанбе таҳти раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай доир гардид. дар ҷаласа масъалаи калидии созмон баррасии чорабинии асосии ин созмон бахшида ба 20-солагии таъсисёбиаш ки моҳи сентябри соли 2021 дар шаҳри Душанбе пешбинӣ шудааст ба ҳисоб мерафт. ёдовар мешавем ки қабл аз оғози кори ҷаласа ҳайати кишварҳои аъзоро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳузур пазируфтанд. дар рафти ҷаласа вазирони корҳои хориҷӣ оид ба 20 соли фаъолияти ин созмон ибрози назар намуда ҳамчунин рушди минбаъдаи он ва тақвияти ҳамкориҳо дар соҳаҳои гуногунро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. таъкид карда шуд ки соли 2021 аз таъсис ёфтани созмони ҳамкории Шанхай 20 сол пур шуд. иштирокчиён зимни суханронӣ нақш ва мавқеи ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳким ва нуфузи созмони ҳамкории Шанхайро бузург ва ҳалкунанда арзёбӣ намуданд. гуфта шуд ки созмони ҳамкории Шанхай давоми 2 даҳсолаи фаъолияташ ҳамчун созмони муҳими минтақавӣ дар шакли муосир ва таъсиргузор дар системаи муносибатҳои байналмилалӣ мавқеашро устувор намудааст. иштирокчиён ба хулосае расиданд ки кор дар самти ҳалли масъалаҳое ки дар рӯзномаи ҷаласа ворид шуданд дар таҳкими рушди устувори ин созмон ва баландбардоштани мавқеи он дар ҷомеаи ҷаҳон мусоидат менамояд. мувофиқи нақшаи чорабиниҳои асосии созмони ҳамкории Шанхай то имрӯз зиёда аз 50 чорабинии гуногун баргузор гардид ки аз ин шумора 7 чорабиниаш дар сатҳи вазирони кишварҳои аъзо буд. дар ҳамин замина иштирокчиён омодагии худро оид ба мустаҳкам намудани ҳамкориҳо барои дар сатҳи баланд баргузор намудани боз 30 чорабинии дигар ки 12 чорабиниаш дар сатҳи вазирони кишварҳои аъзои созмон мебошад баён доштанд. роҳбарони ҳайатҳо қайд намуданд ки дар доираи омодагиҳо ба ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзо ки моҳи сентябри соли равон дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад тамоми чораҳои зидди эпидемикиро ба назар гиранд. ҷониби Тоҷикистон ҳамтоёни худро бо тадбирҳои андешидаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар сатҳи зарурӣ гузарондани ин ҷаласа огоҳ намуд. дар рафти ҷаласа иштирокчиён ба рушди устувори кишварҳои аъзо таваҷҷӯҳи хос зоҳир намуда таъмини амниятро дар кишварҳо муҳим арзёбӣ намуданд. аз ҷониби вазирони корҳои хориҷии кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай барномаи ҳамкории кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар мубориза бо терроризм, сепаратизм ва экстремизм дар солҳои 2022-2024 ба имзо расонда шуд. диққати махсус ҳамчунин ба вазъи Афғонистон нигаронда шуда аз вазъи нооромии ин кишвар изҳори нигаронӣ карда шуд. дар ҷаласа ҳамчунин масъалаҳои иқтисодӣ низ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай
оид ба чораҳои якҷояи кишварҳои аъзо дар самти аз байн бурдани таъсири манфии бемории COVID-19 ба иқтисоди кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ибрози назар намуданд. самтҳои фарҳангию гуманитарӣ низ дар мадди назар қарор дошта оид ба эҷоди гимни созмони ҳамкории Шанхай ки аз ҷониби Тоҷикистон бори аввал садо хоҳад дод мавриди баррасӣ қарор гирифт. таҳкими мавқеи созмон дар сатҳи байналмилалӣ муҳим дониста шуда қатномаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳамкориҳои байни Созмони Милали Муттаҳид ва Созмони ҳамкории Шанхай ки дар Ассамблеяи Генералии 75-уми Созмони Милали Муттаҳид тасдиқ шуда буд ҷонибдорӣ намуданд. ҳамчунин оид ба тавсеаи ҳайати шарикии муколама дар Созмони ҳамкории Шанхай ибрози назар гардида Арабистони Саудӣ ва Миср ҳамчун номзад ба шарикии муколама пешниҳод гардиданд. вазирон ҳисобот оид ба фаъолияти котиботи Созмони ҳамкории Шанхайро дар соли гузашта ва лоиҳаи изҳороти дабири кулли Созмони ҳамкории Шанхай оид ба ҷанбасти фаъолияти созмонро дар соли 2020 тасдиқ намуданд. пас аз ҷанбасти ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай нишасти матбуотӣ бо доираи васеи рӯзноманигорон баргузор гардид. дар изҳороти матбуотӣ омодагиҳо ҷиҳати дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор кардани ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай дар ҷумҳурии Тоҷикистонро баҳои баланд дода инчунин масъалаҳои дар доираи рӯзномаи дар ҷаласаи шӯро баррасишударо маъқул донистанд. дар бахши дуюми ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии Созмони ҳамкории Шанхай ки имрӯз дар шаҳри Душанбе таҳти раёсати ҷониби Тоҷикистон баргузор гардид, қазияи сиёсии ҷумҳурии исломии Афғонистон ва роҳҳои ҳалли мусолиматомези он байни иштирокдорон баррасӣ гардид. шарҳи бештари мавзӯъ дар матлаби навбатии барнома. дар бахши дуюми ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии Созмони ҳамкории Шанхай ки имрӯз дар шаҳри Душанбе таҳти раёсати ҷониби Тоҷикистон баргузор гардид, қазияи сиёсии ҷумҳурии исломии Афғонистон ва роҳҳои ҳалли мусолиматомези он баррасӣ гардид. таъкид шуд ки вазъи нооромии сиёсӣ ва идома ёфтани муноқишаҳои мусаллаҳона дар Афғонистон ки хисороти зиёди ҷониву молӣ дар пай дорад, ба амнияти суботи кишварҳои минтақа ва ҷаҳон таҳдид мекунад. дар ҷаласа авзои кунунии Афғонистон вазъи сиёсӣ ва амният дар ин кишвар мавриди таҳлилу баррасии амиқ қарор гирифт. бояд тазаккур дод ки ҳамкориҳои амниятӣ ва ташкили ҷаласаҳои машваратӣ оид ба вазъи Афғонистон ва раванди сулҳ аз ҷониби кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай дар меҳвари нишасти имрӯзаи вазирони корҳои хориҷии кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай қарор гирифт. иттилоъ дода шуд ки бо мақсади таъмини раванди музокироти сулҳи Афғонистон чанде қабл гуфтушуниди байни намояндагони ҳукумати Афғонистон ва гурӯҳҳои мухолифи силоҳбадаст бо мусоидати кишварҳои ҳампаймон баргузор гардиданд ва дар раванди музокирот тавофуқҳои сиёсӣ низ ба даст омаданд. аммо ҳамлаҳои мусаллаҳона ва амалҳои террористӣ дар гӯшаву канори Афғонистон ҳанӯз ҳам идома ёфта боиси нигаронии ҷиддӣ гардидааст. тарҳи сулҳи Афғонистон ки аз ҷониби ҳукумати ин кишвар таҳия шудааст, ба қатъи хушунату оташбас дар Афғонистон пешбинӣ гардида, он барои барқарории сулҳ ва пойдории амнияту осоиш қадамҳои устувор хоҳад гузошт. зимни ҷаласа намояндаи расмии ҳукумати Афғонистон аз иқдомҳо ва ташаббусҳои ҷониби Тоҷикистон таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба таъмини амнияту субот дар Афғонистон ва дар сарҳадоти он ёдовар шуда, таваҷҷӯҳи роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро барои барқарории сулҳ дар Афғонистони ҳамсоя бесобиқа арзёбӣ намуданд. дар рафти нишасти матбуотӣ дар посух ба суоли хабарнигорон доир ба вазъи сиёсии Афғонистон, намояндагони расмии ин кишвар таъкид карданд ки ҷумҳурии Тоҷикистон бо сарварии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста ҷонибдор ва пуштибони пешқадам ҷиҳати таъмини сулҳу амният дар қаламрави Афғонистон ҳастанд ва аз минбарҳои баланди созмону ташкилоти бо нуфузи байналмилалӣ қазияи доманадори Афғонистонро ба муҳокимаи умум мегузоранд. ёдовар мешавем ки дар ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии Созмони ҳамкории Шанхай бори нахуст вазъи сиёсии Афғонистон мавриди муҳокима қарор гирифт ки ташаббускори баррасии ин масъала ҷониби Тоҷикистон мебошад. имрӯз дар пойтахти мамлакат иҷлосияи шашуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе давати шашум таҳти роҳбарии раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ доир гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкасбони мо. дар пойтахти мамлакат иҷлосияи шашуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе давати шашум таҳти роҳбарии раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ доир гардид.
дар кори иҷлосия раиси шаҳри Душанбе, муовини якум, муовинон, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр, сардорони воҳидҳои сохтории дастгоҳ, раисони ноҳияҳои шаҳр, сардорони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои маҳаллии мақомоти марказии ҳокимияти иҷроия ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок доштанд. пас аз интихоби котибот, ҳайати таҳририя ва регламенти кори иҷлосия, вакилон рӯзномаи кори онро тасдиқ намуданд, ки ба он 7 масъала, аз ҷумла гузориши раиси комиссияи шаҳрии интихобот оид ба интихоботи вакилон ба маҷлиси вакилони халқии шаҳри Душанбе ва тасдиқ намудани ваколати вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе аз ҳавзаи интихоботии рақами 62, иҷрои нақша чорабиниҳо оид ба иншоотҳои бунёдшаванда бахшида ба таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе оид ба иҷрои барномаҳои давлатӣ дар соҳаи тандурустӣ ва вазъи хизматрасонии тиббӣ, дар бораи ҳисоботи раиси комиссияи доимии маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе оид ба назорати риояи дастури маҷлиси вакилони халқ вобаста ба фаъолияти кори вакилони маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе оид ба ҷамъбасти натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Душанбе дар нимсолаи аввали соли 2021 ва вазифаҳо барои нимсолаи дуюм ва тасдиқи қарорҳои раиси шаҳри Душанбе ворид карда шуд. дар ибтидои иҷлосия иттилоъ дода шуд, ки дар натиҷаи овоздиҳии рӯзи 16 майи соли 2021 дар ҳавзаи интихоботии рақами 62 Қурбонзода Амирхон Файзулло, номзад аз ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, бо гирифтани 69% овозҳо вакили интихобшуда эътироф гардида, бо овоздиҳӣ ваколати вакилии ӯро тасдиқ намуданд. сипас вакилони халқ масъалаи иҷрои нақша чорабиниҳо оид ба иншоотҳои бунёдшаванда бахшида ба таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар шаҳри Душанбе баррасӣ намуда, ҳисоботи муовини раиси шаҳри Душанбе Гуреззода Умед шунида шуд. раиси шаҳр дастуру супоришҳо доданд, ки ҷиҳати вусъат бахшидани корҳо дар иншооти ба нақша гирифташуда, махсусан майдони истиқлол, муассисаҳои таълимиву тандурустӣ, роҳу пулҳо, меҳмонхонаҳо ва дигар корхонаҳои истеҳсоливу саноатӣ ва савдову хизматрасонӣ, истифодаи масолеҳи хушсифат ва бо риояи талаботи меъмориву шаҳрсозӣ, амалӣ намудани корҳои ободониву бунёдкорӣ бахшида ба таҷлили истиқлолияти давлатӣ, ташкили чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ барои фароғати сокинону меҳмонон дар боғу гулгаштҳо бо риояи талаботҳои санитариву гигиенӣ, насби шиёру овезаҳои идона мувофиқ ба мазмуну моҳияти ин ҷашни муқаддаси миллӣ дар хиёбону гулгаштҳо ва намои берунаи ташкилоту идораҳои ҳудуди шаҳри Душанбе, инчунин оид ба ҳифзи дастовардҳои замони соҳиби истиқлолӣ, баландбардоштани ҳисси ифтихори миллӣ ва дар ҳамбастагӣ бо аҳли ҷомеа таҷлил намудани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чораҳои муҳим андешида, дар робита ба ин барои ташкил ва гузаронидани барномаҳои махсуси телевизионӣ, намоиши дастовардҳои 30 соли истиқлолият, конференсияҳо, ҳамоишҳои сатҳи байналмилалӣ ва дигар чорабиниҳои фарҳангиву варзишӣ, илмиву маърифатӣ тадбирҳо андешанд. раиси шаҳри Душанбе вобаста ба таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва баргузории чорабиниҳои сиёсӣ дар шаҳри Душанбе, муовини якум, муовинони раис ва раисони ноҳияҳоро вазифадор карданд, ки мунтазам дар тамоми шаҳраку маҳалла, корхонаву муассисаҳои давлатию ҷамъиятӣ шанбегиҳо ташкил намуда, ҷиҳати таъмини тозагиву ободӣ, сарсабзиву хуррамӣ, тақвияти корҳои созандагиву бунёдкорӣ, баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ва сари вақт ба истифода додани иншоотҳои ҷашнӣ чораҳои мушаххасу амалӣ андешанд. дар идома вакилони халқ масъалаи барномаҳои давлатӣ дар соҳаи тандурустӣ ва вазъи хизматрасонии тиббиро мавриди баррасӣ қарор дода, муовини раиси шаҳри Душанбе Мавсума Муинӣ дар бораи ҷараёни иҷрои барномаҳои давлатӣ дар соҳаи тандурустӣ ва вазъи хизматрасониҳои тиббӣ ҳисобот дод. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дастур доданд, ки бо мақсади татбиқи барномаҳои соҳавӣ ба хусус оид ба иммунопрофилактика, рушди солимии ҷисмонӣ ва равонии кӯдакон, пешгирии бемории сил, бехатарии хуни донорӣ корбарӣ намуда, якҷо бо раисони ноҳияҳои шаҳр ва дигар сохторҳои марбутаи шаҳрӣ дар ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии COVID-19 ҷиҳати муташаккилона ба ваксинатсия фаро гирифтани аҳолии пойтахт тадбирҳо андешида, инчунин бо ҷалби табибону мутахассисони тиббии касбӣ корҳои фаҳмондадиҳиву назоратиро бобати ба манфиати саломатии худи одамон равона гардидани эмкунӣ
ба роҳ монанд. таъкид гардид ки бо ҷалби маблағҳои буҷетӣ, грантӣ ва ташаббуси соҳибкорон барои ба талаботи шаҳрдорӣ мутобиқ намудани муассисаҳои тиббӣ аз минтақаҳои ноҳияи рӯдакӣ ворид шуда ва бунёди марказҳои саломативу бунгоҳҳои тиббии замонавӣ чораҳои амалиро роҳандозӣ намоянд. дар иҷлосия ҳисоботи раиси комиссияи доимии маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе оид ба назорати риояи дастури маҷлиси вакилони халқ вобаста ба фаъолияти кори вакилони маҷлиси вакилони халқи шаҳрӣ шунида шуд. раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе дастур доданд ки вакилон ҷиҳати иҷрои ваколатҳои худ дар амалӣ намудани татбиқи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ тадбирандешӣ намуда бобати гузаронидани вохӯрию суҳбатҳо бо интихобкунандагон барои вусъат бахшидани корҳои созандагиву кори, тарғиби фарҳанги шаҳрнишинӣ ва ташаббускории худи вакилон дар ободониву пешравии кӯчаву маҳал ба истиқболи ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон саҳмгузор бошанд. Сипас дар иҷлосия натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Душанбе дар нимсолаи аввали соли 2021 ва вазифаҳо барои нимсолаи дуюм баррасӣ шуда, аз рӯи он ҳисоботи муовини якуми раиси шаҳри Душанбе Қурбонзода Амирхон шунида шуд. раиси шаҳр таваҷҷӯҳи масъулони соҳаро ба масъалаи баланд бардоштани рушди соҳаҳои иқтисодиёт, сатҳи некуаҳволии мардум ҷалб намуда, талаб намуданд ки бо ба роҳ мондани истифодаи технологияи нав ва истеҳсоли молҳои рақобатпазир дар корхонаҳо ҳаҷми содироти маҳсулоти дохилиро зиёд карда, ба рушди молҳои воридот ивазкунанда заминаи мусоид гузоранд. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ масъулинро вазифадор намуданд ки бо мақсади беҳтар гардидани нишондиҳандаҳои иқтисодиву иҷтимоии пойтахт ва таъмини рушди босуботи соҳаҳои мухталифи иқтисодӣ, истифодаи самаранок ва мақсадноки маблағҳои буҷетӣ, дарёфти сарчашмаҳои нави даромад, кам намудани бақияпулиҳои андоз, ба андозбандӣ фаро гирифтани шахсоне ки бидуни қайд ба фаъолияти соҳибкорӣ машғуланд, дастгирии давлатии соҳибкориву сармоягузорӣ, истифодаи самараноки моликияти коммуналӣ, ҷалби бештари сармояи хориҷӣ, мӯътадил нигоҳ доштани нархи маҳсулоти ниёзи аввалия, омодагӣ ва захира намудани маҳсулотҳо барои давраи зимистон, тақвияти корҳои омодасозии шабакаҳои гарми таъминкунӣ, истифодаи самараноки заминҳои кишоварзӣ, танзими нақлиёти мусофиркашонӣ, омодагӣ ба духти либоси мактабӣ ва нигоҳубину обмонии дарахтон чораҷӯӣ намоянд. иҷлосияи шашуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе як қатор қарорҳои қабулнамудаи раиси шаҳри Душанберо дар робита ба масъалаи кадрӣ ва дигар соҳаҳои муҳими шаҳрдорӣ баррасӣ ва тасдиқ кард. раиси шаҳри Душанбе изҳори боварӣ намуданд ки дар якҷоягӣ бо нерӯи тоза ва азму иродаи қавӣ баҳри хотирмон ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлоли давлатӣ софдилона хизмат намуда ба натиҷаҳои хуби иқтисодӣ ноил мегардем ва пойтахти азизамонро ба шаҳри гулҳо ва макони арзандаи баргузории чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ табдил медиҳем. бо ҳамин иҷлосияи шашуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати шашум кори худро анҷом дод. бо мақсади пешгирӣ аз хуруҷи бемории сиратии COVID-19 мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон дар ҳамбастагӣ бо раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш гурӯҳи корӣ ташкил намуда ба шумораи зиёди шаҳрвандон дар кӯчаву хиёбон ва дохили боғҳои истироҳатӣ ниқобҳои яккаратаи тиббӣ, маводи иттилоотӣ ва маҳлулҳои антисептикӣ тақсим карданд. ҳамкорони мо Хуршеди Абдуалим ва Зайниддин Ҳоҷиев дар ин бора иттилои бештар доранд. дар боғи марказӣ ба номи Раҳмон Муршаеви шаҳри Бохтар, ҷаласаи сайёри ситоди вилоятӣ оид ба пешгирӣ аз интиқол ва паҳншавии бемории сироятии COVID-19 таҳти роҳбарии муовини раиси вилояти Хатлон Фирӯза Шарифӣ доир гардид. дар кори ситод доир ба аҳамияти пешбурди корҳои безараргардонӣ, тозагии ҷойҳои ҷамъиятӣ, риояи ҳатмии қоидаҳои беҳдоштӣ, истифодаи ниқобҳои тиббӣ ва маҳлулҳои антисептикӣ сухан рафт. дастур дода шуд ки гурӯҳҳои ташвиқотӣ бояд корҳои оммафаҳмониро оид ба қоидаҳои пешгирӣ аз бемориҳои сироятёбӣ миёни аҳолӣ вусъат бахшанд. дар вақти тақсим намудани ниқобу дигар намудҳои зарорӣ, ҳамзамон миёни аҳолие ки дар дохили боғ гашту гузор мекарданд, вобаста ба риояи гигиенаи шахсӣ, бе зарурат набаромадан ба кӯчаю ҷойҳои серодам, истифодаи доимии ниқобҳои муҳофизатӣ ва дигар паҳлӯҳои эмин будан аз сироятёбӣ бори дигар ба сокинон фаҳмонида шуд. дар ин аксия тақрибан 500 ниқоб аз ҷониби раиси кор бо ҷонбахши вилояти Хатлон ба маълумотҳои иттилоотӣ ба мардум тақдим карда шуд ки ин ҳама барои пешгирии бемории COVID-19 ҳастад.
ضمن برگزاری این اکسیه فهمانیده شد که داشتن معلولهای بضررگردانی و نقابهای محافظتی میتواند انسان را از خروج بیماریهای سرایتی حفظ و عامل مهم سلامتی خود و اطرافیان گردد. در اکسیه امروزه در برابر تقسیمات نقاب و آنتیسپتیک ها به اهالی فهمانده شد که به سلامتی خود بی‌طرف نباشند، خود و نزدیکان خود را احتیاط نمایند و همچنین در وقت گزاراندن اکسیه معلوم گردید که بعضی از شهروندان به سلامتی خود به اهمیتی ظاهر می‌نمایند. برای همین ما کارهای فهماندهی گذراندیم و با اهالی جهت پیشگیری از بیماری سرایتی کرونا ویروس معلومات دادیم. در ادامه در کوچه و گلگشت‌ها و دیگر جایهای گردش عامه شهروندان با استفاده از تکنیک‌های مخصوص مرکز ولایت ختلان شهر باختر به ضرر گردانیده شد. باید ذکر نمود که چنین تدبیرهای به ضررگردانی و تبلیغاتی و کارهای فهماندهی را مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان پیوسته در همبستگی با دیگر نهادهای مربوطه میان ساکنان راهاندازی نموده اهالی را با نقاب و محلولهای آنتیسپتیکی تأمین می‌نمایند. با خاطر تامین فراوانی بازار استعمالی، افزون ساختن حجم استحصال محصولات کشاورزی و مساعدت بیشتر در تامین امنیت اوضاع‌قواری مملکت در اساس دستور و سفارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در نواحی وادی رشت علل خصوص در ناحیه لخش تصمیم گرفته شد که میدان کشت کارتوشکا زیاد کرده شود. امروزها نشو و نمای نان دوم در زمین‌های کشت خوب به نظر رسیده، بازرگانان تدبیرهای صحرایی موسمی را موافق مطلب به راه ماندند. جزئیات بیشتر در گزارش فضل‌الدین محدبک. ناحیه لخش یکی از ناحیه‌های کارتوشکا پروری در جمهوری به حساب رفته. اقلیم معتدل ناحیه برای پرورش و استحصال کارتوشکا مساعد بوده. همه سال کشاورزان ناحیه توسط دسترس نمودن تخم‌های خوش‌صفت و انجام دادن کارهای ضروری بیوتکنیکی حاصل دلخواه به دست می‌آورند. در این زمینه کشاورزان ناحیه در برابر از خود کردن و آبیاری نمودن زمین‌های بکار خوابیده قطعه‌های نوی زمین‌های کشاورزی را برای پرورش و استحصال کارتوشکا وسیع نموده در تامین امنیت اوضاع‌قواری که یکی از هدف‌های استراتژیک حکومت کشور به حساب می‌رود سهم مناسب خود را می‌گذارند. کشاورزان ناحیه امسال طبق دورنما در میدان 3195 هکتار کارتوشکا کشت نمودند که عین حال نشنمای کارتوشکا خوب میباشد. اقلیم ناحیه بلندکوه لخش برای پرورش و استحصال کارتوشکا موافق میباشد. زیر استحصال کارتوشکا همچون نان دوم و محصولات رقابت‌پذیر در بازار در شرایط کنونی امکان می‌دهد که سطح زندگی به مراتب بالا رفته درآمدناکی اهالی افزایش یابد. طبق دستور و سفارش‌های اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم پرزیدنت جمهوری امامعلی رحمان طبق دورنمای وزارت کشاورزی در ناحیه لخش در میدان 3150 هکتار کشت کارتوشکا، 966 هکتار زراعت‌های غله‌دانگی، 125 هکتار سبزوات و 50 هکتار زراعت‌های تکنیکی نقشه‌بندی کرده شده است. تا به امروز در ناحیه در میدان 3195 هکتار کشت کارتوشکا، 88 هکتار کشت سبزوات و 10 هکتار زراعت‌های تکنیکی، 20 هکتار باغ‌های گوناگون در تل و تپه کش و اجرا گردند. با مقصد تامین نمودن 4090 هکتار زمین‌های کورم با آب پولیزی از تیر ماه سال گذشته توسط سازمان‌های خارجی کارهای تعمیر و برقرارسازی انشاءات آبرسانی در کانال‌های غلامه، پیوزی، جان قرغیز، سرطلا و جیلاندی طریق حشرهای دستجمعانه و تکنیک‌ها به انجام رسانیده شده. این موسا تمام کشاورزان با آب پولیزی تامین می‌باشند. روزها در حدود ناحیه لخش زیاده از 4475 هکتار زمین آبی موجود می باشد. این زمین ها به واسطه 7 کانال و زیاده از 7 نسوس های شبکه برقی با آب تامین کرده می شود. زحمتکشان ناحیه لخش بهر اجرای دستور سفارش‌های اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان کمر همت بسته در سمت زیاد نمودن استحصال محصولات کشاورزی و فراوانی بازار استعمالی سهم مناسب خود را می‌گذارند. برای به دست آوردن حاصل بلندی گندم ریعایت نمودن تدبیر کشتگردان اهمیتی کلان دارد. از همین خاطر کشاورزان کوشش میکنند که برای حاصل بلند به دست آوردن با اجرای قاعده‌های اگرتکنیکی دقت مخصوص ظاهر نمایند.
хоҷагидорони шаҳри Турсунзода қайд менамоянд ки аз ҳисоби хоҷагӣ ҳар сол тухми хушсифат харидорӣ карда мешавад ки ин метавонад ҳосилнокии зироатҳоро баланд бардошта аҳолиро бо маҳсулоти худӣ таъмин созад. ҳамкорони мо Халимов ва Соҳибнур Абдурасулов аз маъракаи ғалладаравӣ ва шоликорӣ дар шаҳри Турсунзода гузориш медиҳанд. истифодаи пурсамари заминҳои корам, риояи талаботи корҳои агротехникӣ ва парвариши дурусти зироатҳо мусоидат намуд, ки ҳосилнокии зироатҳо баланд гардида, кишоварзони шаҳри Турсунзода ба гирифтани маҳсулоти фаровон ноил гарданд. дар тамоми хоҷагиҳои хурду бузурги тобеи ҷамоату деҳот маъракаи дарави ғалла муташаккилона ҷараён дорад. гурӯҳи ситод ташкил гардида ҳамарӯза кори деҳқонон таҳти назорат аст ва тамоми техникаҳо ба кор сафарбар карда шуданд. дар ҷамоати деҳоти пахтободи шаҳри Турсунзода 50 адад хоҷагиҳои деҳқонии инфиродӣ фаъолият мекунанд, ки дар масоҳати 246 гектар замин кор ва фаъолият мекунанд. имрӯз дар ҳудуди ҷамоати деҳоти пахтобод ҷамъоварии ҳосил ҷав, гандум аллакай оғоз гардидааст ва мардум ният доранд, ки баъд аз ҷамъоварии ҳосили гандум ва ҷав кишти такрорӣ, яъне шолӣ, помидор, бодиринг, полезӣ кишт намуда ба амнияти озуқавории ҷумҳурӣ ҳамон саҳми босазои худро гузоранд. ба ғайр аз зироатҳои гандум ва ҷав, ҷамъоварии пиёз, картошка оғоз гардидааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ҷамъоварии кишти пиёз 5 гектар зиёд шудааст, ҷамъоварии кишти картошка бошад 3 гектар зиёд кишт намудаем ва кишти гандум ва ҷав бошад қариб ки 30-35 гектар зиёд кишт намудаем нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта. бо мақсади татбиқи супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба зиёд намудани майдони кишти такрорӣ аз ҳисоби ғалладонагиҳо, лӯбиёгиҳо, ҷувори макка ва шолӣ тадбирҳои амалӣ андешта мешавад. фаъолияти хоҷагидорони ҷамоати деҳоти сешанбе хуб ба роҳ монда шуда, дар кишти такрорӣ аз ҷумла кишти шолӣ дар ҷамъияти савомии кушодаи ҳақиқат гузаронида мешавад. хоҷагии мазкур кишти асосӣ ва такрории шолиро ба 40 гектар расонида бо усули кӯчондани ниҳол парвариши шолиро вусъат медиҳанд. ба кишоварзони шаҳри Турсунзода дастурҳои зиёде додам дар соҳаи кишоварзӣ барои зиёд намудани аз гирифтани аз як замин 3 ва 4 ҳосил дар кишти асосии ғалладонагӣ ҳосили хуб гирифта роёнда шуд. хеле хуб нишондиҳандаҳои назар ба солҳои гузашта хуб буда ҳаст. майдонҳои кишти шолӣ зиёд карда шуд. 4000 гектар 502 гектар дар кишти асосӣ, боқимонда дар кишти такрорӣ буд. то имрӯза маҳсулотҳои тару тоза барои ғанӣ гардондани бозори шаҳри Турсунзода ва бозори шаҳри Душанбе таъмин намудани маҳсулоти кишоварзӣ аз қабили помидор, бодиринг ва сабзавотҳо, қаламфури тез, қаламфури ширин таъмин карда истода. раёсати кишоварзии шаҳри Турсунзода маълумот медиҳад, ки нишондодҳои соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла пахта, гандум, картошка, сабзиву пиёз ва дигар зироатҳо дар ҳамаи хоҷагиҳо баланду умедбахш гардидааст ва онҳо тавонистанд саривақт бозорҳои кишварро бо сабзавотҳои тару тоза таъмин намоянд. бунёди боғҳои интенсивӣ барои гирифтани ҳосили фаровон ва истеҳсоли маҳсулоти хушсифатӣ барои содирот равона гардида мусоидат кард. аз ин рӯ дар шаҳру ноҳияҳо хоҷагидорон сол аз сол майдони боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивиро зиёд карда истоданд. сокини ноҳияи Шамсиддин Шоҳин Қурбоналӣ Ҳакимов дар баробари 1 гектар боғи интенсивӣ, инчунин дар замини назди ҳавлигиаш боғи суперинтенсивиро дар майдони 1301 замин бунёд кардааст, ки дар он 600 бех ниҳол парвариш карда мешавад. Ширинҷон Сафарзода аз фаъолияти ин боғпарвар гузориш омода намудааст. Қурбоналӣ Ҳакимов яке аз аввалинҳо шуда бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ва шарикони рушд дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин дар майдони 1 гектар боғи интенсивӣ бунёд карда буд. ҳолони боғ бузург шудаву ҳосилашон фаровон гардидааст. коркарди байни қатори дарахтон ва умуман корҳои агротехникиро худаш бо тавсияи мутахассисон анҷом медиҳад. хоҷагии деҳқонии мо иборат аз 13 гектар замин мебошад. дар ҳамин хоҷагии деҳқонӣ соли 2016 мо иқдом гирифтем, ки 1 гектар боғи интенсивӣ бунёд намоем ва аз соли 2016 ҳамин боғро бунёд кардем. дар 1 гектар замин 1780 ниҳоли себ шинондагӣ ҳастем. нашинамои хуб дорад. имсол
соли шашум мебошад ва соли ҳосилаш ҳам ин сол мебошад. Бисёр нашунамои хуб дорад. Дар инҷа се намуд бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти Навид ки манзури шумо гардонидем. барномаҳои дигар телевизиони Сафина идома доранд. Дар давоми шаб бароятон истироҳат. дар мулоқот бо соҳибкорон ва сокинони ҷамоати деҳоти ба номи Миралӣ Маҳмадалиев таъкид доштанд ки сокинони ноҳияи Восеъ ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо иҷрои саривақтӣ ва бо сифати чорабиниҳои наздамон гузошта шуда дар сатҳи баланд истиқбол мегиранд. ёдовар бояд гардид ки дар доираи чорабиниҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ин дуввумин иншоот мебошад ки хубу хушро таманно мекунем. хайр. беш аз 1200 қуттии шартӣ омода кардааст ва то оғози зимистон консервакунониро идома медиҳад. имсол боғи суперинтенсивӣ дар майдони 1301 замини назди ҳавлигиашон бунёд карданд. дар он 600 ниҳоли себ шинониданд ва обёриро бо усули қатрагӣ ба роҳ монданд. қабл аз бунёди боғи суперинтенсивӣ дар замини назди ҳавлигӣ чоҳи амудӣ дар чуқурии 60 метр канданд. қурбоналӣ ҳакимов аз ҳоли ҳозир ба набирагонаш боғдориро меомӯзад. ӯ мегӯяд фарзандонро аз кӯдакию наврасӣ бояд дар рӯҳияи меҳнатдӯстию ватанпарварӣ тарбия кард. дар оянда мақсад дорад майдони боғи интенсивии хоҷагиашро 1 гектари дигар васеъ намояд. ширинҷон сафарзода сайфиддин исмоилов аз ноҳияи шамсиддини шоҳин барои барномаи Навид. роҳбарияти саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон натиҷаҳои фаъолияти худ дар нимсолаи аввали соли равонро дар доираи нишасти хабарӣ матраҳ карданд. гузориш дар ин бора. илҳомҷон ноимуҳаммадзода сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ қабул гардидани барномаи давлатии рушди соҳаи геология барои солҳои 2021-2030-ро муҳимтарин дастоварди соҳа дар ин имсола арзёбӣ карданд. ба таъкиди мавсуф таҳия ва қабули барномаи мазкур дар ҳоли ҳозир аз ҳар ҷониб муҳим буда татбиқи босамари он дар ҳаллу фасли проблемаҳои ҷиддии соҳа ва рушди геологияи тоҷик такони ҷиддӣ хоҳад бахшид. мақсади асосии барномаи нави рушди соҳаи геология ин пеш аз ҳама гузаронидани омӯзиши геологӣ, яъне ки ба роҳ мондани корҳои ҷустуҷӯи аксбардорӣ минтақавӣ, яъне ки проблемаи асосие ки дар است، یعنی که کشف کردن میدان‌های کان‌های معدنی و غیر معدنی. و پرابلم دوم این یعنی که مسئله دومی که بررسی کرده میشود این گزارش به استانداردهای بین‌المللی حسابات‌ها و حساب ذخیره‌ها و دیگر مسائلی که در برنامه نوی رشد سوهای گیولوژی برای مونده شده است، این پیش از همه در بر میگیرد تیار کردن متخصصان، یعنی متخصصان کسبی. در جواب به سوال خبرنگاران و شرح بیشتری برنامه دولتی رشد سوهای گیولوژی برای سال‌های 2021-2030 راهبرات گیولوژی معاین نمودن سمت‌های اساسی آموزش گیولوژی از نو برقرار کنی، استفاده و حفظ ذخیره‌های اشیاء مینرالی، نظارتی روندهای خطرناک گیولوژی را از وظیفه و هدف‌های اساسی برنامه گفتند. مسائل جستجو، انکشاف و برای استفاده صنعتی آماده کردن کان‌های متال‌های سیاه، اصیل، رنگ و نادر، اشیاء اگرصنعتی، مواد ساختمانی، آب‌های زیرزمینی مینرالی، ترمالی و نوشاکی، اینچنین پیشبرد کارهای گیولوژی، مهندسی و اکولوژی نیز جزئی مهمی برنامه میباشد که در روند تطبیق این سند بر رشد آنها توجه اولین درجه ظاهر کرده می شود. با استقبال 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در جماعت دهات به نام میرالی محمدعلیف ناحیه واسع باز یک انشاءات جشنی موردی بهره برداری قرار داده شد. در این جماعت طبق نقشه از 74 انشاءات جشنی 54 تای آن موردی استفاده قرار داده شدند. تفصیلات در این خصوص در دوره چورابینی‌های آبادانی و سازندگی بخشیده به استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی تاجیکستان در جماعت دهات به نام میرالی محمدعلیف ناحیه واسع از 74 عدد انشاءات‌های پیش بینی گردیده 54 عدد آن ساختمانشان به انجام رسیده مورد استفاده قرار داده شدند.
در دویره همین تدبیر اندیشی ها در دهه اغجر در شفت شورای واسع تیمورملک با پیشنهاد مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه و سهامگذاری صاحبکاران محلی اویله میرزاعلی فو مرکز نوی خدمترسانی سوزشواری ها مورد بهره برداری قرار داده شد که احتیاجات ساکنان دهات را با موادهای سوخت آسان گردانیده 5 نفر ساکنان به جای کار دائمی تامین گردیدند. در مراسم رسما مورد استفاده قرار گرفتن انشاءات مذکور رئیس ناحیه واسع در ملاقات با صاحبکاران و ساکنان جماعت دهات به نام میرعلی محمد علی تاکید داشتند که ساکنان ناحیه واسع جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان را با اجرای سری وقتی و با صفت چاره‌بینی‌های نزد زمان گذاشته شده در سطح بلند استقبال می‌گیرند. یادآور باید گردید که در دایره چاره‌بینی‌ها به استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان این دومین انشاءات میباشد که خوب و خوش رو تمام می‌کنید. خیر. بینندگان گرامی این بود برنامه اطلاعاتی نوید که منظوری شما گردانیدیم. برنامه‌های دیگر تلویزیونی سفینه ادامه دارند. در ادامه شب برایتان استراحت. خوب و خوش رو تمام می‌کنید. خیر. بینندگان گرامی این بود برنامه اطلاعاتی نوید که منظوری شما گردانیدیم. برنامه‌های دیگر تلویزیونی سفینه ادامه دارند. در ادامه شب برایتان استراحت. خوب و خوش رو تمام می‌کنید. خیر. بینندگان گرامی این بود برنامه اطلاعاتی نوید که منظوری شما گردانیدیم. برنامه‌های دیگر تلویزیونی سفینه ادامه دارند. در ادامه شب برایتان استراحت. خوب و خوش رو تمام می‌کنید. خیر. بینندگان گرامی این بود برنامه اطلاعاتی نوید که منظوری شما گردانیدیم. برنامه‌های دیگر تلویزیونی سفینه ادامه دارند. در ادامه شب برایتان استراحت. خوب و خوش رو تمام می‌کنید. خیر. بینندگان گرامی این بود برنامه اطلاعاتی نوید که منظوری شما گردانیدیم. برنامه‌های دیگر تلویزیونی سفینه ادامه دارند. در ادامه شب برایتان استراحت. خوب و خوش رو تمام می‌کنید. خیر. بینندگان گرامی این بود برنامه اطلاعاتی نوید که منظوری شما گردانیدیم. برنامه‌های دیگر تلویزیونی سفینه ادامه دارند. در ادامه شب برایتان استراحت. خوب و خوش رو تمام می‌کنید. خیر. بینندگان گرامی این بود برنامه اطلاعاتی نوید که منظوری شما گردانیدیم. برنامه‌های دیگر تلویزیونی سفینه ادامه دارند. در ادامه شب برایتان استراحت. خوب و خوش رو تمام می‌کنید. خیر. بینندگان گرامی این بود برنامه اطلاعاتی نوید که منظوری شما گردانیدیم. برنامه‌های دیگر تلویزیونی سفینه ادامه دارند. در ادامه شب برایتان استراحت. خوب و خوش رو تمام می‌کنید. خیر. بینندگان گرامی این بود برنامه اطلاعاتی نوید که منظوری شما گردانیدیم. برنامه‌های دیگر تلویزیونی سفینه ادامه دارند. در ادامه شب برایتان استراحت. خوب و خوش رو تمام می‌کنید. خیر. بینندگان گرامی این بود برنامه اطلاعاتی نوید که منظوری شما گردانیدیم. برنامه‌های دیگر تلویزیونی سفینه ادامه دارند. در ادامه شب برایتان استراحت. خوب و خوش رو تمام می‌کنید. خیر.
бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти навид ки манзури шумо гардонидем. барномаҳои дигар телевизиони Сафина идома доранд. Дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. хайр. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти навид ки манзури шумо гардонидем. барномаҳои дигар телевизиони Сафина идома доранд. Дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. хайр. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти навид ки манзури шумо гардонидем. барномаҳои дигар телевизиони Сафина идома доранд. Дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. хайр. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти навид ки манзури шумо гардонидем. барномаҳои дигар телевизиони Сафина идома доранд. Дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. хайр.